созандагӣ ву бунёдкорӣ ва ободонӣ дар деҳоти ноҳияи шаҳри Нав дар доираи сазовор таҷлил намудани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо маром ҷараён дошта, саҳми сокинону соҳибкорон ва мақомоти маҳаллӣ дар ин самт назаррас аст. Дар заминаи вусъат додани корҳои ободонӣ, соҳибкорону аҳли ҷамоатчигии деҳаи иттифоқи ҷамоати деҳоти истиқлоли ноҳия ба хотири беҳтар намудани инфрасохтори роҳу нақлиёт дар маҳалли зисташон ба мунфаршкунии роҳи асосии деҳа шурӯъ карданд. бино ба иттилои масъулин, роҳи асосӣ аз назди муассисаи таълимии деҳа то шоҳроҳи байналмилалии Душанбе Турсунзода дар масофаи наздик ба 1 километру 500 метр мунфарш гардида, паҳноии он аз 4 то 6 метрро ташкил медиҳад. барои босифат анҷом додани корҳои мунфаршкунӣ техникаҳои соҳавӣ сафарбар гардида, дар муҳлати кӯтоҳтарин ин роҳ ба масири ободу зебо табдил хоҳад ёфт. истиқлолу озодӣ, ваҳдату ягонагии сарҷамъиву муттаҳидии халқи тоҷик Тоҷикистони азизро ба як давлати ободу зебо ва шукуфою дилоро табдил додааст. самараи ин неъмати бебаҳо аст, ки имрӯз ҳар як фарди бонангу ори миллат баҳри ободии диёри худ саҳмгузорӣ менамояд ва дар кору фаъолияти хеш дастуру ҳидоятҳои роҳнамоикунандаи роҳбарияти олии давлатро сармашқи кори худ медонад. ба василаи нақша чорабиниҳо бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ҳудуди мамлакат ҳазорҳо иншооти гуногуни маишиву хизматрасонӣ, биноҳои баландошонаи истиқоматӣ, муассисаҳои соҳаи маорифу тандурустӣ, корхонаҳои азими саноатӣ, роҳу пулҳо ва дигар иншооти ҳаётан муҳим сохта ба истифода дода шудаанд ва ин раванд бо дарки масъулияти шаҳрвандӣ ва эҳсоси баланди меҳандӯстии ободгарони ватан ҳамоно идома дорад. дар ҳамин замина чунин иқдоми ободкоронаро сокинони деҳаи иттифоқи ноҳияи шаҳри Нав ба хотири ояндаи дурахшони ватан, беҳтар намудани шароити зист ва рафту омади бемамонияти ҳама гуна воситаҳои нақлиёт рӯи кор гирифтанд. зеро аз ин амали нек насли наврасу ҷавон ибрат гирифта барои дар рӯҳияи ватандӯстию хештаншиносӣ ва ободониву созандагӣ тарбия намудани онҳо ҳиссаи муносиб хоҳад гузошт. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, ноҳияи шаҳри Нав, Ахбор.